рӯзи 2 январ дар шаҳри Қӯрғонтеппа 172 тан хатмкунандаи мактаби яксолае бо исми рамзии зан раҳбар аз ҷониби мақомоти вилояти Хатлон ва Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. ҳар як соҳиби шаҳодатномаи дарсҳои махсуси раҳбарӣ ҳамакнун шонси пайдо кардани кор дар сохторҳои ҳукумати маҳаллиро доранд ва исми дигарҳо дар хазинаи виҷаи кадрҳо сабт хоҳад шуд. ҳамаи ин духтарҳо баъди хатми мактабҳои оливу миёнаи махсуси вилоят тавонистанд дар ин мактаби яксолаи омода кардани занони роҳбар таҳсил кунанд. Нигор толибоваи 26 сола сокини деҳаи 16-солагии истиқлоли ҷамоати Кабуд Сайфиддинови ноҳияи дурдасти 5 яке аз ширкатдорони ин давраи таҳсилӣ буд. Ӯ соли 2013 баъди хатми мактаби миёна волидонашро розӣ кард то ба идомаи таҳсили ӯ розӣ шаванд ва ҳамин тариқ шомили донишгоҳи давлатии Қӯрғонтеппа гашт. Волидони Нигор бовар доранд ки духтар дар зиндагӣ бояд пойбанди ташвиши рӯзгор бошад ва зиндагии оилавиву тарбияи фарзанд муҳимтар аз ҳама гуна корҳои ҷамъиятист. Мегӯяд дар ҳоле ки бисёр духтарон дар Душанбе на танҳо ҳаққи таҳсил дар донишгоҳ балки имкони таҳсил дар хориҷаро ҳам дар ихтиёр доранд, ӯ барои дарёфти ҳаққи таҳсил дар донишгоҳ ризояти волидон, бародарон ва амакҳоро ба даст овардааст. Нигор гуфт дар хонаводаи бисёр муҳофизакору суннатие ки ӯ бузург шудааст аз дониҷӯ шудани ӯ дар Қӯрғонтеппа хиҷолат мекашиданд ва ӯро сарзаниш мекарданд. баъди хатми донишгоҳ Нигор ба давраи омӯзишии занони раҳбар рафт ва зери назари журналистону мақомоте ки пештар чеҳраҳояшонро бештар аз телевизиони давлатӣ медид, сиёсатшиносӣ, дарси суханварӣ, муомила бо мардум ва худидоракуниро омӯхт. ин духтари ҷавон мехоҳад ҳатман ба ҷое бирасад то барои мардуми деҳи худ ва ҳам духтарони дигари рӯсто дар таҳсилу кор раҳнамо шавад. Нигор мегӯяд деҳоти кишвар ба духтарону омӯзгорони зан эҳтиёҷ доранд то тавонанд барои занону духтарони маҳаллӣ хизмат кунанд. Нигор то замоне ки шавҳар надошт ҳамеша талош мекард ки ба зодгоҳаш баргардад ва он ҷо кору зиндагӣ кунад, вале ҳоло хонаи шавҳараш дар Қӯрғонтеппа аст, аммо талошҳои худро барои сокинони деҳа ва ҷалби духтарон ба таҳсил идома медиҳад. Саида Нуруляминова раҳбари бахши кор бо занон ва оила дар ҳукумати шаҳри Кӯлоб дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт ки 40 нафар духтарон аз минтақаи Кӯлоб дар ин давра ширкат доштанд ва хатмкардаҳои донишгоҳҳову коллеҷҳо буданд. Раъно Раимзода сардори идораи кор бо занон ва оилаи ҳукумати вилояти Хатлон дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт 172 духтаре ки давраи яксолаи таҳсил ва ҳуҷҷати тасдиқкунандаи занони раҳбарро гирифтанд бекор намемонанд ва дар захираҳои кадрӣ сабт шуда аз аввалин номзадҳо ба вазифаҳои раҳбарӣ хоҳанд буд. ҳоло маълум нест ки ин мактаб кори худро барои интихоб ва омӯзиши духтарони раҳбар идома медиҳад ё не, вале гуфта мешавад ки ин духтарон огоҳии сиёсияшон санҷида шуда баъдан ба давраи омӯзиши раҳбарӣ даъват шуданд. дар курсе ки 1 сол барои духтарон идома дошт, дониҷу духтарон аз донишгоҳу донишкадаҳои вилоят аз шаҳрҳои Кӯлобу Қӯрғонтеппа ва ноҳияи Данғара ҷалб шуданд.